алейкум бародаро, як чиз мара беҳади бад айрон кард ва Аллоҳ қасам. Ҳар вақте муло азон метай, иҷа хонаи май поёнтар масҷид, як саги бегона омагиай, ина унаҷа як сага ранги гиргай. Ҳар вақте ки муло азон мета, меброя инамиҷа ихе булучук мекаша, уна нигаҳ, ҳози нигаҳ. Ва Аллоҳ қасам ана, вақте ки муло азон намета, дар куҷое намедунам. Бин. Ами 5 вақт ки муло азон метан, ами саг пайдо мешава, меброя ине ранги гиргай. Хай хонаи мо як ҷое даастай ки аз шаҳр берун ай ҳама заводвай. Фақат муло азон додан дар ай куҷои аямиҷо меброя, булучук мекаша, ранги гирг бори. Ҳол бин. Ами 5 вақти азон да меброя, дига вақто нея. Ана. Ами чиз мара ҳайрон кард ба Худо қасам ана. Фақат ами 5 вақт азон да ин ами меброя ва ами хеле овоз мета. Қатори азон. Ҳол бинен. Шакли гиргай неки. Нигак. 5 вақти ами азон да меброя яки уна оли рафт куҷои рафт. Ман ҳамиша ҳайрон шудам, нафаҳмидам ба Худо. Дига вақто намеброя. Тоқа ами вақти азон додани муло да меброя. Сини боло, фукша боло мекунаву булучук мекаша. Оли грех бо нест чи. 5 вақт ами кора мекунам. Ман ҳайрон ами да шудам. Алейкум бародаро, як чиз мара беҳади бад айрон кард ва Аллоҳ қасам. Ҳар вақте муло азон метай, иҷа хонаи май поёнтар масҷид, як саги бегона омагиай, ина унаҷа як сага ранги гиргай. Ҳар вақте ки муло азон мета, меброя инамиҷа ихе булучук мекаша, уна нигаҳ, ҳози нигаҳ. Ва Аллоҳ қасам ана, вақте ки муло азон намета, дар куҷое намедунам. Бин. Ами 5 вақт ки муло азон метан, ами саг пайдо мешава, меброя ине ранги гиргай. Хай хонаи мо як ҷое даастай ки аз шаҳр берун ай ҳама заводвай. Фақат муло азон додан дар ай куҷои аямиҷо меброя, булучук мекаша, ранги гирг бори. Ҳол бин. Ами 5 вақти азон да меброя, дига вақто нея.